соли 1992 як гурӯҳи наздати ислом 150-100 нафар зиёд омада амҷа ҳар гапҳое ки ҳархела гуфта ва аимада дохта мо як вақт хестем ки халқмон иш ӯ мошина сохтем иш тратида сохтем ва бародари мо шофёр буд падарма гирифтем як се-чор ҳамсои занакора гирифтем дар мошин дар ноҳия рехта рафтан будем ки меравам кӯча якум хонаи раис Ашуров бивший раис Ашуров буд ҳамин кӯча якумда ҳамҷада моро манъ кард мошини додари ма мошини нав зилпашка буд айдис кашта гирифт тарс дода камонхати баъд мо фуромадем ҳамамента парон сар шуд як ду тир си ноҳия айси як бетер омаде саб ки автомат паронда буд ки и хиёлаш ки падари ман ана Исаат бобоқул мега 65 сола нафақахир буд касали дил дошт хӯлам фарзанди мара парон гуфта ам ҷош чиқтаги ҷон дод ам ду ҳамсоя ма фарёд карда калимашо хондам ел баъд ам замин ховондему як вақт ки бо як группа айси омад ай группа айси як 150-200 нафарам ҷо шидам айси халқ мо занак пулик ҳамараро миҷа тук кард ма дига усуша намедем ма ам зора қати илтимос қати ноҳия буравадан намонд ман падарма гур кунем гуфтам гури чӯб кунем гуфтам намонд баъд бо илтимос зора қати ба назди ҳалики худам омадам ина марама ина бисодаҷа ина инҷо овардем амҷо овардем як вақт бо як группаша омад ақратҳои бемаъние ки шумо коммунистен шумо муслимон нестен ин хеле гуфта зада лом қати мара пеш карда бо ам кӯча якум бурд анами мара бинима якта зад буромад бурд мара киштани мебарам тара ихе айгуспан батар ки мекишем гуфта бо гардона оварда дар ампост шата қадад партофт ҳамчи хушмина рафтам бегашидаст ки мо гирехта бегашида буд ай таи амин латок ма буромад бо хона омадам